ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақт дар Рамазон аз ҳамин канал. Бо диққатар видео наворо то охир тамошо мекунем. Дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Daewoo Tico саршидагӣ то BMW пятиёрка ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 148 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо. метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкиро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охир тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. якум, трактори фурӯшӣ. трактор идеални состоянӣ мебошад. соли бароиша 10006 мебошад. нархи трактор 115 000 сомония қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм, мошини фурӯшии мо мебошади гурзавои газелай. қарор дорад дар Зафаробод. рамаи мошин 53 мебошад ва кузаш 430 дарозиш мебошад. балонош дискош навай. соли мошин 2005, объём моторош 406 ва документ дорад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса гарантия. нархи мошин 50 000 сомония. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо имо дорад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм, мошини фурӯшии мо мебошад дар шаҳри Москва. қарор дорад дар шаҳри Одинцово. документош 9 моҳидагӣ сурок дорад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса. сабаби фурӯхтанашон Тоҷикистон раҳкиам барои ҳамин қадар мефурӯшанд. соли мошин 2004. мошина гуфтае ки занг бизанад, харидори аниқ бошед. баъд нархша мегум. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум, мошини фурӯшии мо мебошади Daewoo Tico ки соли бароишаш 1997. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсумзода. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад. объём моторош 04. коробка передачаш автоматика. нархи мошин 13 000 сомония. ба рубл бигардонем 87 000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. документош 1 сола мебошад ва мотор ходовоиш 100%. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум, мошини фурӯшии мо мебошади Mercedes Sprinter ки соли бароиша 2008. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш дизел. объём моторош 2 литр. коробка передачаш механика. нархи мошин 95 000 сомония. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% ай вагон мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед.
шашум мошини фурӯшии мо мебошад ин ваз 21-10 соли барояш 2002 мебошад. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём моториш 1.5 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 17 000 сомония, ба рубл бигардонед 114 000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор ходовоиш 100%. савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошад боз савдо мекунем гуфтага. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии мо мебошад Chevrolet Lacetti ки соли барояш 2008. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём моториш 1.8, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 36 000 сомония, ба рубл бигардонед 242 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки срочно фурӯхта мешавад, кондисионер дорад, обогрев сидени, 1 сола ҳуҷҷат дорад. салониш тоза, бо савдо мешавад. илтимос беҳуда занг назанед гуфтага. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex ки соли барояш 2010. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Фархор. сӯзишвори дизел, объём моториш 2.4 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 35 000 сомония, ба рубл бигардонем 236 000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки 5 баллони нав дорад, ходовоиш нав мебошад, задни мосташ навай ва рамаҳош навай, коробкаш нав кардага. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Nexia, соли барояш 1995 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензин газа, объём моториш 1.6, коробка передачаш автоматика мебошад. нархи мошин 22 000 сомония, ба рубл бигардонед 148 000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш седан. мошина состояниша беҳтарин гуфтестай, коробкаша автомат. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшии мо мебошад Daiwo Leganza, соли барояш 1998. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори газ бензин мебошад, объём моториш 1.8, коробка передачаш механика. нархи мошин 15 000 сомония, ба рубл бигардонем 101 000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш седан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуб аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2115, соли барояш 2004. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш газ бензин мебошад, объём моториш 1.5 литр, коробка передачаш механика. нархи мошин 25 000 сомония, ба рубл бигардонед 168 000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, 4 баллони нав, қати дискош мебошад, пачка. срочно фурӯхта мешавад.
документҳои танировкаш охири модда буд мешавад. Агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад BMW Пятиёрка ки соли барои 6997 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 5 литр аст. коробка передачаш механикаи. нархи мошин 36000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 242000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳамаи ҷош 100% аст, состояниш беҳтарин аст. климат контрол мебошад ва харидори аниқ гуфтае занг бизанад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. سیزدهم ماشین فروشی ما میباشد Opel Caravan Prasso سالی برای 6994 میباشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهری دوشنبه. سوزشوری گاز بنزین ابیوم موتورش 1.6 коробка передачаш механик نرخ ماشین 23000 сомонӣ است. با روبل بگردانیم 155000 روبل میشود. ماشین گفته که التماس فقط خریدار زنگ بزند، ماشین بهترین است و در پیش ماشین سودا می شود. باز اگر خریدار انیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پور را دریافت کنید. دوستان عزیز، ویدیو نواری ما با آخر می رسد. در همین جا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشید. دستگیری کردن ما را فراموش نسازید.